Ассалому алайкум тамошобинони азизи шабакаи Маъмур Азия. Имрӯз як гови гусаладори фурӯширо пешкаши шумо мегардонем, ки ин гов очаш чорни пёстрай пародаш и бачи ҳаваяй об якмзойда гусолаш мода саҳару бега 7-8 литр шир дора. Якмзойдай гусолаш мода нархша 10,000 меган, боз савдо мешава, муомилаи хушрӯ дора. Мол қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар Регар. Харидоро боша дар рақамҳои экран буда метавонед занг бизанед. WhatsApp дора, онҷа алоқа мебироед, савдо мекунед. Гови деҳқонӣ ай хона мефурӯшад, яъне ки мақсад аз хариди фурӯшоне гов айхона фурӯхта мешавад. Гови деҳқонӣ барои ҳамин ҳисоби ҳавайшам бигиред, иншоалло баракат меёбед. Кадом видео маъқул боша алоқа бироед, WhatsApp дорам.